фарзанди ман Бахтиёр таклиф кард ки дар озмуни беҳтарин шеъри модар иштирок намоям. баъд аз ин ман як шеъри модар аз шоири маҳбуб муҳаммад ғоиб қироат кардам. фарзанди ман шеъри маро сабт кард ва ба рӯзномаи Хатлон фиристодем. рости гап бовар надоштам. рӯзе ки ба ман занг задан аз рӯзномаи Хатлон, бисёр як ҳиссиёти аҷиб маро фаро гирифта буд. намедонам дигар чӣ кор карданамро. ба фарзандам занг задам ва гуфтам ки ман ғолиби озмун гаштаам. ин озмунҳо моро водор мекунад ки боз як бори дигар аз модар ёд кунем ва боз ҳамин озмунҳо хоҳони онем ки такрор шаванд, ҳамин озмунҳо рӯҳандозӣ шаванд, мо ҳам ба муваффақиятҳо ноил гардем, боз фарзандони мо, боз набераҳои мо дар ин озмун иштирок кунанд ва боиси фахр, боиси эҳтироми Тоҷикистон бошанд, боиси фахр ҷомеа бошанд.